наврӯз дар он ҷост ки ёрон ҳама ҷамъанд. Таҳти ҳамин шиор дар донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ ҳайати омӯзгорону донишҷӯёни ин даргоҳи илму маърифат аз ҷашни байналмилалии Наврӯз истиқбол карданд. Бахшида ба ин ҷашни аҷдодӣ бо риоя аз расму оинҳои наврӯзӣ, намояндагони факултаҳои донишгоҳ дастурхони идона иборат аз 7 сину 7 шин ороста хӯрокҳои миллӣ омода карданд. ҷавонону ашхоси калонсол либосҳои миллӣ ба бар намуда ҳамдигарро табрик мегуфтанд. Тобагардун сухани Наврӯз аст. Тоҷикистон ватани Наврӯз аст. аз ин фурсати бисёр муносиб истифода бурда ҷашни байналмилалии Наврӯзро ба кулли сокинони сарбаланд сарфарози Тоҷикистони соҳибистиқлол муборакбод мегӯям. Наврӯз муборак бошад. дар ин ҷашнвора раёсати донишгоҳ барои омода намудани дастурхони идона, хӯрокҳои миллӣ ва анъанаҳои наврӯзӣ қаблан озмун эълон намуда буд ва барои муайян кардани ғолибон ҳайати ҳакамонро ташкил доданд. ҳангоми тамошои намоишгоҳ ва дастурхони идонаи намояндагони факултаҳо аз ҷониби меҳмонон ва ҳакамон ба омодагии онҳо баҳогузорӣ карданд. иштирокчиён кӯшиданд вобаста ба ин ҷашни миллӣ шеърҳо омода намуда барномаҳои театриро пешниҳод кунанд. кӯдакону наврасон дар ин ҷашнвора рақсу бозӣ карда суруд мехонданду ҷавонони баҳору наврӯз шеърҳо қироат менамуданд. ректори донишгоҳ ва дигар меҳмонон, иштирокчиён ва кулли мардуми Тоҷикистонро бо ин ҷашни фархунда таҳният гуфта, аз таърихи ин ҷашни аҷдодӣ ёдрас шуданд. ҳакамон низ баъди сухани табрикӣ ғолибони озмуни беҳтарин дастурхон ва оинҳои миллиро муайян ва ба онҳо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ супориданд. дар идомаи чорабинӣ кормандони хонаи маданияти донишгоҳ барномаи мукаммали консертиро пешниҳоди ҳозирон гардониданд.